ҳамаш мешава. Хай ки мағозаам калонай. Борорам бисёрай. Ояндада ҳамаш нағз мешава. Фақат кӯшиш ки ҳаракат ки бехато, бе ягон мушкилӣ кортон пеш брава. Ман гуфтам ку ваъда додам. Гуфтам ки сидқан кор ки, тоза кор ки, бефанд, бедурӯғ кор ки, худо хоҳад бо ягон зинаи болотар, бо ягон кори хубтар, бо маошта болотар мебардорем. Чӣ гуфтӣ? Аки рост гап ҳамин шавад бигирӣ. Баъд як чизи дига ман ҳамин вақтш ҳамин модар бисёр меҳрубон ҳамин ба ҳавас калон кард. Ман орзу кардам ки ҳамин калон шам модара хонаи худо ҳаҷ рӯиш мекунад. Яке ҳамин имконият даст надод. Ман ана ку раис ҳамин фикр кардам. Ина ҳаминҷа 4000 сомон маош мегирем ку. Фикр кардам ман гуфтам ҳамин мешида куш ҳамин ҳамо давоми як сол да ақаллан як чинимчи партом ҳамин модара як хонаи худа роӣ кунем. Бисёр орзу дорам да ку. Ҳамин баъд мазааш нест ҳамона роӣ кунам бо хела хеле чиз мешавад. Бо хай нағзаем хеле. Муҳим дар зиндагӣ бародари азиз нияти некай. Мегӯянд нияти нек ними давлат. Вақте одамизод нияти нек мекуна ва ба ҳамун нияти ба ҳамун мақсади худи сидқан ҳаракат мекуна, кӯшиш мекуна, худованд ӯро ҳеҷ вақт ноумед намекунад. Худованд ӯро ҳеҷ вақт аз худаш дилмондаву дилшикаста намекунад. Барои ҳамин муҳим чикор кардан дар кор? Муҳим сидқан ҳаракат кардан дар кор, тозакор кардан дар кор. Иншоалло ки мешава ҳамаш. Мо ҳам умедворем ки худованд як рӯз не як рӯз тарам ба орзуот бирасона, ба мақсадот бирасона. Модарҷона хонаи худованд равон кунӣ. Отмор ихчадаиҷа мустаҳкам кардем. як илошкада чораира дидан дар кора ки набоша ба ҷои мо хидмат мерем айҷа. Аҳмад раис. Ма бирам. Пай кор бира. Раис, вақтло миннатдорам. Инами ҳақиқат дуо мегӯям. Ман гуфтам модара. Гуфтам дуо, фақат дуо. Ҳамин гуфт ки ҳамин худованд тиҷоратша хеле зиёдтар, афзунтар кунад. Ман гуфтам мами учаҷон чиқадр дуо ку. Бисёр раис мо бачаи хуб ай. Беҳтарин. Пай кор. Бале раис, бахшиш. Салом. Филми мазкур давом дорад. Барои давомашо дидан дар канал подписатсия кунед, дар навор як дона лайк гузоред ва дар комментария давом нависед.